модели решадор ва бо мавзӯи дараҷа дода шудааст. Бояд инро чӣ кор кунем? Дар тарафи чап мебинем ки 2 дар дараҷаи як ифодаи мураккаб дар реша 4х-5 тақсими 3 баробари 8 аст. Барои ин саволро кор кардан ҳар тарафро асосҳоро бояд якхела кунем. Яъне дар инҷо 8 ҳаст, ман ино аз ҷиҳати 2 дараҷа навишта метавонам. Чӣ навишта метавонам? 2 дар дараҷаи 3. Вақте ки асосҳо баробар мешаванд, аз инҷо маълум мешавад ки дараҷаҳои онҳо ҳам бояд баробар шаванд. Дараҷаҳои онҳо бояд баробар шаванд. Яъне чӣ мешавад? дараҷаҳоро фақат нависам. Дар реша 4х-5 тақсими 3 дар дунёи реша аст, бояд баробари 3 шавад. Чунки вақте ки асосҳо баробар мешаванд, дараҷаҳо бояд баробар бошад. Агар баробар намешуданд, дигар хел мешуд, бисёр вақт логаритм истифода мебарем барои кор кардани ин намуди саволҳо. Лекин ҳозир дар ин савол баробар ки шуд, аз рӯи дараҷаҳо равем. Баъд ин мисолро чӣ кор мекунем? Вақте ки реша аст, ҳар ду тарафро ба квадрат мегирем. дараҷаи 2. тарафи рост 3 дараҷаи 2 ин 9 мешавад ва тарафи чап дараҷа бо реша якдигарро ихтисор мекунад. Ва чӣ мемонад? 4х-5 тақсими 3. Ва ин давомашро модели чӣ мекунем? 3ро бо 9 зарб мекунем, яъне 4х-5 баробар аст ба 9 зарби 3, яъне 27 мешавад. Бинависам 4х-5 баробари 27. ва баъд ин моделаро чӣ кор мекунем? 4х баробар аст ба 27 ҷамъи 5 ва 4х баробар мешавад ба 32 ва х баробари 8 мешавад. аз инҷо маълум мешавад ки ҷавоби мо бояд барои ин баробари ҳосил шуданаш 8 бояд шавад. х мо 8 шавад. решаи модда ба 8 баробар мешавад.